Меравем. Майлаш, ха. Бояд ин ту элакада бинед. Мана шумоя духтарато писарама дидам. Писарамам духтаратона дид, якдигарашон ба маъқул шуданд. Ако худо хоҳад насиб бошад, рӯзи чоршанбе як чор кас, панҷ кас шуда мо мебием. Ҳам ту меалсу? Мана мебиему як ту вай хай ошми ягон чиз акун бо як ӯлака бине тоним ту. Бине то мана пурси ҷой кунанд, мо вай намекунем, шоши намекунонем. Хай набошад. Хай майлаш. Назмонетон. Хуш омадето. Бетон бо. Хай. Хайрият хай мегуфтаги беғшакайсаса афсу. Заифи ба мани беғшакайсас. Худаш вай ҳамсояшон ду се кас гуфта корхона будагиаш ки ҷудо духтари. Ассалому алайкум, шумо каҷа наз гашт? Ҳа, айтмулло. Лабай. Ҷабе. Хай, каҷо наз шумо наз. Шумо наз, наз хато наз гаштед. Хонанго наз ми? Наз, шумо наз. Мебахшед, нашинохта истодем шумо. Ҳа, не, мана намешиносед, Ойтимулло ҷон, мана намешиносед. Инҷа ба омадед ми гуфтани будам. Ман ча ҳамсоятон духтарашон ҳамча ҳавоси ба врач шуда кор мекардем. Ҳам ту гуфтам, ки гуфтааст духтари? Корхонангошам нағз гуфту. Инҷа ду сета ҳамсоя пурсем, ҳам ту ба мани гуфту нағз гуфтуда. Ҳам бо омдед ме? Ду се бор омдем акун. Насиб бошад писарамо яқай духтарашонро бинам гуфтан, дидам маъқул кардам. Аллакай дидам ми? Ҳа, вай акун мо бекора омда нашинем, якдигарашонро бинам гуфтем, акун худо хоҳад насиб бошад. Рӯзи чоршанбе омдам, хай оши мешуд разафти. Ҳам боз гуфта рафсем. Муборак шавад набошад. Хулуқ, ҳа. Лекин гуфта монам. Ха, ха. Духтарак ҳам кунам гӯед агар саратона ғавғо ба монда бахта ки писаратона месезонед Ойтимуллоҷон. Ҳа. Гуфти мана гуфтама гӯш кунед Ойтимуллоҷон. Ин ҳеҷ хел хавоси ба врач прач не ин. Ин ҳамун пол мешавад ми наметавонам укол мекунад ми ким чӣ кор мекунад? Не, Ҳа. намеалонам. Не, хай акун гапи мана ман дидем ки одами бадтуруқ барои шумо. Набошад гӯрам аш ме нигоҳ дошта гап мезадам Ойтимуллоҷон. Ҳа. Ман шумо ба гуфтам онам. Духтар гӯяд ҳашлаби баддаҳани гӯр. Биеш аввай баттар, духтараш абиеш беш баттар. Ҳа. Вай лабу даҳанаша намегӯяд ми. Вай буромда ҳамсоя ки ҷангу ҷанҷолаша намегӯяд ми. На пухтупаз ба ҳаст, на хӯрхӯра ба ҳаст. Мепӯшад фасон тик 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 буромда Одамои ба меравад. мани беғшо мекунанд ку. Э, назараш паст, Ойтимуллоҷон, назараш паст. Замини сиёки якта. Дадешам пионистка, худо раҳмати ҳамин нӯш нӯша мурдаги Ойтимуллоҷон. Ҳа, месӯзонед писаратонро ман гуфтам шумо шундед Комитет гуфта Ойтимуллоҷон. шундем куму. Ҳа, комитет буданда як вақтҳо, комитет будану мурдану рафта. Комитет пионистка будан, росташа мегӯямаш. Ҳа, ман шумо бекорам одам ба туруқ шумо Ойтимуллоҷон. Гапамо гӯш накарда ман шумо ҳеҷ чи намегӯям. Хай нақша дакор Дидем ки ҳамин одам шаванда шумою ина кунед агар месӯзед Ойтимуллоҷон, Не, месӯзед. ха укаҷон Гапи раҳмат. мана гап гӯед. Дакор Гапи не, мана не, гап не, гӯед, не, Ойтимуллоҷон. автогӯш боз. Назаракаш пастига худаша мазорига. Бисиқ духтар Вай, некед. вай, Росташа вай, мегӯям. вай, вай. Монед Ха, Ойтимуллоҷон. укаҷон Саратонро раҳмат. ғавғо намекунед. Майлаш, Ман майлаш. писаракатон Не, не, як ҳеҷ мота дигар анда. ман худам як мота ёфтам. Раҳмат. Раҳмат. Ҳа, намеарзад, намеарзад Ойтимуллоҷон. Келимулло? Ҳо, Келимулло? Келинҷон? Ҳо, Келинҷон? Калим кас? Ҳо, Келимулло? Э, э, сар беде, э, сар беде. Вай худам мурам келинам ба тез бе. Тез бе. Муборак шавад, муборак шавад. Келимулло духтаратонро тӯй кардед гуфта шунидам. Тӯй кардед ми? Ҳа? Не ҳоле. Монеде, ҳозир пурсида гузаштан, гапа кам занем. Тӯй кардед гуфта шунидам. Ҳоли дадеш хай нагуфтем, розӣ нашудем. Хай мегӯям, шумо гӯш кунед. Ман омада пурсидам. Чӣ ту духтар, нағз ми, ин хел, ин хел, корба чӣ ту? Хуб таъриф кардам. Духтари гуфтам, пухтам баям чаққон, дӯхтам баям чаққон, гаштам баям чаққон гуфтам. Худаш тоза, озода, ҳавлеш тоза гуфтам. Духтури калон шуда кор мекунад гуфтам. Тӯғри кардам ми? Биешам ин ту гуфтам, он ту гуфтам, намеларзад. Духтаре бахташон кушода шавад, тӯй шавад. Монан Келимуллоҷон апушташон тӯй хӯрда гаштем. Дадешон акун. Бахташа тият гуфтам, дия. Дадешон розӣ шаван акун. Як кор карда розӣ кунед. Ҷои нағз, ҷои ҳам ту тоза будааст. Шумонам ҷотон акун духтаракатон нағзакак. Аку ман гуфтам, ҳамин якта гӯм гуфтам, табрик кунам, ҷудо ҳам нақс кардед. Нақс ки духтара ҳамин барвақттар додагитон нақс. Сал агар авақташ гузашт, гапаш мӯлишт келинҷон. Ҳамин барвақт агар ғунду хиён кунед, тед. Гапа монда худатонро чикор мекунед? Пага 19 20 ба дорад, ҳама гап мезанад келинҷон. Хай, нақс монед келинҷон. Поздравляю. Хай, раҳмат, аку абахташ мебинад, хай. Майлаш, бед бо. Муре шолди када хор рафтааст.